ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Боз ҳам назди стора омадагем. куртои хушрӯи бад овардагиай, двойка курта. Баъд ҳамаи бороша акция эълон кардагиай. оз ман якта ба якта нишонтон метиҳам. И куртаи хича пуштагира бинен, қа хушрӯае. И бо арзон штагиай. сазай назе. тамошобино, ҷои сторара касе намедона. бозори Корвон, тарафи Тило бозор. 8-ум дарвоза 2-ум қатора. Бинен ине курто пеш 400 буде, 300 буде. 300 будан, ҳозир 250. Ина 300 сомон будан, ҳозир 250 штаган. Материалш корейский велюр. Размериш стандарт духтаро. Ира бинен. Размериш ай46 то 50. ай46 то 54 то 50 размер будай. Мана 250 сомон штагай. духтарои хманикен да қахшур наомадестай, леки вақти мепуши бинен хчуна. Ай пешам қахшурвай. Мана корейский велюр. Беҳад фасон. Хушрӯ. Марҳамат биёен. духтарако, агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯошон саб сафедай пластмаси баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейский кремо. ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳара ки ма кор мекуна дар ами компания, доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай, метавонед дархост кунен, шумо да миёран метиҳанд, саб сафед мекуна рӯра, баъзан кремош ҳастай, мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекуна, пайдоиши ҳар намуд, мисол захму ҳам хеле чизора нест мекуна. хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. як чи дига, и хоҳари ма дар ами компания кор мекуна. духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунен, балотон намесӯза. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. шахсан нами хоҳара ки оз ма мепартом, биненда чанд сум мегира маош. хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. ина бинен нами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27000 рублай. дар 2 ҳафта дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. марҳамат навис. ина тамошобино, ҳамие ки хичон пуштагиян малинови цвет бинен бо чихе хушрӯвай. хулоса ҳичи намешава. мана шушта мепушен. ина аз наздик бо фасони бадай расветкаошон. ира бинен чихе бисёр ай расветка. ана и цвет новинка. марҳамат. ана баъд духтарако ина украшения шама шумо да нишон тим бантикош чихе украшения ҳамаш инам хе нигинай. баъд модели новинка. ё нархшон чанде? 250 сомон иям. мана каседа дар кораи тамошобино биёен. пеши ситора. рақамашам дар рӯи экран ҳастай, доставка доранд. метавонен ки нависен, ша доставка мекунан. ана аҷоибот хушрӯ. и чӣ хела размерош? Ёрам ами хел 44 то 52. ай 44 то 52 размер доштиян. ана размерошонам хушрӯ. баъд то охири навора тамошо кунен, беҳад либосора бисёр аксияҳои хуб кардагиай. ози ҳамашама нишон метиҳам. мана ана двойко диден духтаро? чандай двойка? Ё 280 сомон. 280 сомон. мана и двойко 280 сомон шид. кирташам ҷудогона мешава пушида. ана вайшам метонен ки дигар чикати пушен кофташа. ина бинен и дигар ранг шайбо. киртоошон духтаро лапшаяй. дастошон причаткияй. марҳамат, хоҳишмандо. ана баъд тамошобино иҷара бинен бо. мана и двойкора. ини двойко тамом шудагӣ буд. то охира тамошо кунен, актёрам нишон метиҳам духтаро. мана иша бинен двойка аз и тамом шуда буд, бори навда омадай. нархиш чандай? 250 сомон шудагиай. лапшаяй, остинош причаткияй. остиношон причатки, кирташ лапша. мана
аҷоибот хушрӯвай духтарако биёен ҷои стора боварӣ дорум ки маъқултон мешава. Ина ивайша бобинен расветкаша бинен. И расветкашам фасон. Қисми қафоша бинен дароз омадагия. Мана фасони бад тамошо бина двойкое ки стора овардагиай ҳамаш хушрӯвайра нигоҳ кунен. Иҷа борҳози бисёри бад омадагиай ҳамаша нишонтон метем. Ино 250 сомони брюкошон катяна. Мана бинен хушрӯвай модели фасонакай. Ана баъдан духтарако ана и модел ишам хушрӯвай. Мана 250 сомон бо арзон мешавад духтаро. каседа дар кор бошад нависен шуна. Мана материалшам фасонай бадами чишам хушрӯвай моделаш. Инаи савша бинен бантик дорам. Мана бандори хушрӯ бад расветкошон хушрӯвай темна сини дора нигоҳ куненда сирена дора. Ина сангчошон ҳамаш кори дастӣ. сиёҳуш ҳастай сиренови ҳастай. Мана темна сини ҳаст. хулоса ҳамаи ранго ҳаст. тамошо бино метавонен омада ай наздик бо бинен бо хушрӯи бадай пеш. Ана двойкора бисёр пурсидан. Ина духтаро омадай ай двойкоҳо. Мана двойкои фасон беҳад фасонакан ҳамаи рангош омадагиай. нархшон чанда инора? нархи ино 350 будан ҳозир 300. ҳозир арзон кардагиай. 350 будан ҳозир 300 сомон шидагиай. марамат баъзаш ҳамаш сиёҳ омадагиай. фақат кастумашон разм. Мана киртошон аҳамиятен ҳамаш сиёҳа ё? иша кирташам ҷудогона мешава пӯши. костюмшам мешава ҷудогона пӯши. киртошон ҳамаш остин дарози хушрӯван. Мана бо биёен ай пеш духтаро боварӣ дору маъқултон мешава. фасони бадан ай пеш. Ина бинен расветкоша чиқар расветкои хушрӯ балотвиша бобинен. И танада бо аҷоиб хушрӯ меиста. Мана унав цветчам нағзакай. Мана марҳамат и цветчам бинен хушрӯ и цветчам. марҳамат тамошо бино ҷои стора бозори корвон тарафи тилло бозор 8-ум дарвоза 2-ум қатора. ина касе намедона биёин духтарако либос бисёр дора либосакои хушрӯ. мана и дарвозора бинен двойкои дароза фасона. ино чанди? 350 сомон як донаи мондагиай. рӯзи шанбе ҳамаи расветко миёяд аз мерокати. ана тамошо бино инаи моделора бинен хушрӯ. нархаш чанда? 250 сомон двойко. ина духтаро марҳамат чандта расветка омадагиай. метавонед биёен ҷои стора ай пеш бо бинен и двойкоша. мана қадошон дарозакай. духтаро бори хитои будай 250 сомонӣ. ина бинен бо чандта расветка омадагиай. ҳамаш расветкои хушрӯ. ана метавонен ки бо хитон омада интихоб кунен. касе ки мисол имконияти омадан надора нависен рақамои кира мондагим сторара дар рӯи экран шумо нависен. ино доставка доранд. и двойко чанд? ина двойкои хушрӯ 200 сомон барои шумо. мана размер ранг ҳамаш ҳаст. барҳамат биёен аҷои стора бинен. двойкои хушрӯи бад қадакошон ҳам онқадр дароза ки хушрӯвай. ина духтаро расветко диден? ина и қисми болода диден расветкои ҳаминай. мана 200 сомонда метиян. ана и двойкотона нишонтед ё хушрӯ ё чандиян? ино бори наван ёрал дар навон нишон дадагӣ нестем.
мана бинен духтаро остиношон фонарик кожаный мана двойкай беҳад хушрӯ чӣ катиай бо ремешок дорад ремешокаш кожаный дасташ кожаный ана ина брюкш кати ина хоҳен бери мен мепӯшен тамошобино қеқисотаки хушрӯай туничкаш мана марҳамат иҷада расветкоша бинен 250 сомон ранг раваиш нархаш ина се ранги фасон мана двойкое ки ози ман нишон додам ана миноян маникен да бинен иҷада ҳисобе ки рӯшаниай хушрӯ наомадесай тамошобино леки ай пеш хушрӯвай гарантия ба духтарако аз анаи двойка ҳамаи рангош омадай бинен нархошон чанд буд 280 сомонай бо арзон мешава кирта дораву ай болашам хе кожинкача беҳад рангакои хушрӯ дора марҳамат ина ози бо дигар рангошам нишон метем шумо метонед ки омада ай пеш бинем ина киртаошам ҷудогона мепӯшен духтарако и костюмчаи болошам метонен ки дига чиз катиам пӯшен хулас 280 сомон бо арзон мешава и кабучашай мана ҳамаш хушрӯай ҳама тиралаш созай ҳам мисол стилаш фасонакай иҷада бо двойкои хушрӯи бад омадагиай духтаро инаи ози нишон метем бинен ина бори навинка чанд смаи 280 сомонай 250 сомонӣ метиан бори оригинал мана сангчоша бинен қа сангои хушрӯае ина духтаро и чанд буд 280 250 да метиан бинед расветкоша чӣ хел расветкои хушрӯ марҳамат хоҳишмандо омада аз наздик бобинен размерашон чӣ хел боша 46 то 52 ра размер ҳаста ина бисёр рангакои фасонак бозори корвон тарафи тиллобозор духтаро 8 дарвоза дуюм қаторҷои ситора чӣ тавре гуфтум рақамошона мемонум агар наёфтен ҷошона нависенша ё чандан мана 250 сомонда метиан духтаро 280 250 да метиан расветкоша бинен чӣ хел расветкои хушрӯ дорам ҳамаи расветко ҳастай мана баданау двойко чӣ анаи модел тамошобино анаи модел 200 сомонӣ шид ина касе ки дар кор боша шаяд 200 сомона двойка ҷои ситора биёен расветка дора аз инаи расветкошам биненда духтаро мана ина иҷада расветкош ҳастай ира бинен ҳози боша мо шумода ва ёра аксиора нишон метием аксиошонам беҳад хушрӯванд ана тамошобинони азиз аксиора ози пешниҳод мекунем инаи двойкора бинен кати брукшан духтаро материалошон намихе мягкӣ чӣ хел гумирава пушисти мягкӣ мана нигоҳ хеле халат бар инаи материалаш фасони бад нархаш 150 сомон беҳад нархи хуб тамошобино марҳамат метавонед ки омада бо айпеш худтон бубинед беҳад хушрӯай дар ҷои ситора 8 дарвозаи корвон тарафи тиллобозор дуюм қатор мана рақамошам ҳастай дар рӯи экран инамино ҳамаш 150 сомонӣ размерашон чӣ хелай брюкошон катиан размер доран 86 то 54 размер ҳастай ира бинед чӣ хели сумкои хушрӯ доран фасони бадан тамошобино ина каседа дар кор боша михе двойкои хушрӯ марҳамат ина аксия давом дора духтаро бо ҳози дигар чизорам нишон метем тамошо кунен ана инамуд киртоям арзон шидан 150 сомонӣ киртара бинен чӣ хел хушрӯванд мехдорак спорт стил 150 сомонӣ капюшон доранд марҳамат ваям доранд диден украшенияи фасон доранд иш чанда ишам ҳамихе духтаро нархиш 150 сомон ай бо расветка ҳастай чандта мана метавонед ки омада ай пеш хитон бо бинен бо нақстар мешава а касе ки доставка мехоҳад доставкаям доранд
Иқас свет шуштуа. Аҷоибот. Марамат тамошобино. Беҳтарин аксияҳо пешниҳод шудагиай. Баъд ин двойкаи туркирам аксия кардагиян. Иш тройка чанд сум? Ина духтаро тройка 380 сум буд, ҳозир 250 сомон шудагиай. И двойка чи? 180 сомон двойкаи турецки духтаро. Марамат дер накунен. Ҳозир двойка чанд таяй ҳамаша шумода нишон метем. Мана инаи ваяя туникаяй. Двойкая 180 сомон тамошобино. Мана иша бинен бо. Ишам 180 сомон двойка. Аҷоибот хушрӯ ҳамаи чизошон ҳамаш двойкаяй. Турецки двойка 180 сомонӣ. Иҷада бо духтаро ҳозир курткоям ҳастанд. Курткорам тамошо кунен ва ёям ҳамаш арзон шудагай. Ина ёям 180 сомон. Баъд иша бинен духтаро. И куртко 150 сомон. Духтаро и нарх даи ҷо нестай. Ино 450 будан ҳозир 150 сомон шудагай. Материалошта гап нест, беҳад материалои хушрӯи сабукакан. Мана ҳозир аксия рафтистай дар ҷои стора. Касе ҷои стораро намедона. Бори дигар такрор мекунем. Бозори Корбон, тарафи Тилло бозор, 8-ум дарвоза 2-ум қатор. Марҳамат. Рақамошам ҳаст. Анаиё чандан? Инаи кардиганои кожани 150 сомон. Духтаро чӣ хеле меган? Распродажои грандиозни. Мана бори хитой 150 сомон. Марҳамат биёен духтаро. Иҷадаам распродажа бисёр кардагиай. Ҳар якташа нишон дода намеша духтаро. Лекин шумо биёен ай пеш бинен. Мана ёки нависен шуна. И чанд сум? Ана иам да ётон боша 400 чанд буд. Ҳозир 150 сомон шудагиай. Мана ира бинен чихе хушрӯ 150 сомон. Марамат. Омада ай пеш бинен маъқултон мешава. Иҷада бор бисёрай. Ин ё чанда? Ин ё чанда? Ина духтаро ина ё бори навинкара 250 кардагиян. Мана ҳамаи ранго ҳастай. Ҳозир бо аксияра нишон метам бо чи аксия шудагиай ва бо ҳамин навора ҷамъбаст мекунем духтаро. Мана ин намудора боша ранги палтояй 250 сомонай. Диден? Иш 150 сомона? Мана анавай турецкия 150 сомон. Данаворо будан. Вай духтарои ра бинени қа хушрӯ 150 сомон. Беҳад хушрӯ. Инай икртара бинен 100 сомон дар ҷои стура. Мана размер доран. Ина касе ки омаданияй духтаро биёен ай пеш бинен. Ана баъд бо медонен вақте шумо хутон омаден боршон бисёра якта ба якта тамошо мекунен. Мисол ма ҳамаша навор карда нишон дода наметонам. Мана ангорко чанд сум? ангоркоро ҳамаро фуровардагием коша. Ина духтаро ангоркои двойко ҳаста диден? Ина хеле кардигано ҳаст. 450. Ҳа. Ина 250 сомон двойка. Ёшон 250 сомон. Ина. Ёшон 250 сомон. Диден чихе кардигари дарози хушрӯ 250 сомон. Ина ёрон 250 сомон. Мана ина тройкоям 250 турецкиё. Ина ё кожа. Ина юбкаи хати кожа шаста. Ҳо двойкои кожани 200 сомон. Каси мегирам марҳамат. Ина ҳа. Мана духтаро кардигану туникаво. Ё 130 сомон туником. Ҳамаи намуди туника 130 сомон. Турецки тунико 130 сомонӣ. Хулоса тамошобинони азиз биёен аз пеш бинен. Касе имконияти омадан надорад нависен шумода сурат мепартоян. Доставка дора стора. Ҳозир и двойкоша бинен ва духтаро 150 сомон да двойка. Дар ягон ҷо шумо ин ҳаму двойкора 150 сомӣ намеёбен. Ина дер накунен тамошобино. Метонен ай ҳозира нависен шона зайнит кунен ки кам мондагия, кам мондагия барои ҳамо ин нархан. Мана духтаро ина 150 сомона двойкои фасон дар ҷои стора.
ай база чизи ки боша 150 сомон. духтаро ҳамаш арзон кадаги истора. Марҳамат биёен ай пеш бинен. Ия мамин нарх 150 сомон киртара хуштугиша бинен охи духтаро. Дасти бо турчаки дора. Мана. Бошка ки ҳаста. ҳамаи расветка будай. Расветка дора. Нархаш 150 сомон. با همین نوار امروزای ما تماشابینا جمع بس می شود. خیر سلامت باشید تا نوارهای آینده.